Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо Овораи 9 километр. Бародаро, пеш аз видеоро тамошо кардан лайка бизанед ва гӯш кунед чӣ мегӯм. Шахсоне ки дар YouTube мехоҳанд блогер шаванд ва сум кор кунанд, бас мо каналҳои фурӯшӣ дорем. Метавонед харидорӣ кунед ва кору фаъолиятро дар YouTube сар кунед. YouTube ҳозир пули хушрӯ додааст. Агар одам ҳаракат кунад, видеои тенҷ партоя, новостия, монтаж қати ҳамаш қоида бикунад, метавонед аз YouTube дар як моҳ $600, $500 кор кунед. Каналҳои фурӯшиҳои мо ҳаст монетизатсия, ҳаст бемонетизатсия. Каналҳои бемонетизатсияи мо ай 7000, 8000 сар мешаванд нархошон. Каналҳои ва ин каналҳои гуфтагим ай 7000, 8000 сар меша. Ино эфирошон кушода, сабшесвошон кушода. Ту дар инҷа подписчик ҷамъ намекунӣ, фақат соат ҷамъ мекунӣ, монетизатсия гирон мекунӣ. Ва каналҳое ки мехоҳӣ ки монетизатсия дошта боша, и хеле каналам доре монетизатсия. Дорои 5000 подписчик, монетизатсия гирон, нархш 38000 русия. Канали монетизатсия дорем, 1300 подписчик дора. Эфир сообществаш гирон, канал қоидави гиронаи ҳамаш монетизатсияш ва канал сум кор кардастай. И канал нархш 25000. Шахсоне ки мехоҳанд ки канала бигирем ва дар дунуш пин-кодаш боша, и хеле каналам дорем, нархш 50000. Яъне канал монетизатсия дора ва пин-код дора. Шумо метавонед картатон зада ва суми коркардагитонро бигиред. Шахсе мехоҳад ки канали 2000 подписчика дошта боша, пас ман як канал дорум, 2900 подписчик дора. Ман сообществаш гирона, эфирш кушодай, фақат метавонӣ ки чӣ кунӣ, видео партои соат ҷамъ кунӣ ва монетизатсияро гирон кунӣ ва канали ту сумкоркуниро сар кунад. Агар ҳамихи каналҳо шумода интереснай ва мехоҳанд ки блогер шавед ва сумкор кунед, бас амин рақамода занг бизанед ва дар хати алоқа мебуроем, чақ мекунем ва канала харидорӣ кунед. Без ягон хел фанд фрев, ягон ҷои фревш нестай, канала мегиред ва пешравӣ мекунед. Боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Лайка биҷиҳед дӯстон ва дар канали мо ҳатман обуна шавед.